ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия Қурбонзода Қурбон. истиқлолияти давлатӣ арзиши муқаддас барои ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад. ин дастовардро бояд шинохт, дӯст дошт ва барои ҳифзу таҳкими он талош варзед. аҳли дини Нурулло доир ба дастовардҳои замони соҳиби истиқлолӣ дар мамлакат гузориш омода кардааст. истиқлол болотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату миллат ба ҳисоб рафта, ин неъмати бузург баробари ба даст овардан нуру зиё, меҳру вафо, ободию озодӣ, ҳамфикрию ҳамзистӣ ва осоиштагиро ба мардуми тоҷик ва Тоҷикистони азиз овард. даврони истиқлолият роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ муайян намуд. маҳз бо шарофати ба даст овардани истиқлолият ба наврасону ҷавонони мо имконият фароҳам омад ки дониш, қобилият ва маҳорати хешро дар ҳамаи самтҳо инкишоф диҳанд, ватани худро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоянд, пешсаф бошанд ва ба сӯи ояндаи нек устуворона қадам гузоранд. дар воқеъ соҳиби истиқлолӣ барои сарнавишти миллати тоҷик оғози марҳилаи сифатан нави рушд гардида, иҷрои вазифаи бисёр пурмасъулияти таърихӣ, яъне бунёди давлати ҷавобгӯ ба манфиатҳои халқу кишвар ва эҷоди аркони давлатдории муосирро фароҳам овард. воқеан истиқлол воситаи асосии рушду нумӯи давлат ва муайянкунандаи сиёсати дохилию хориҷии ҳар кишвар аст. истиқлол нишонаи ҳувият, ифтихор, номус, рамзи саодат ва шарти бақои миллат мебошад. истиқлоли давлатӣ ба он мусоидат намуд ки дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангии кишвар комёбиҳои беназир ба даст оварда шаванд. дар баробари ин истиқлол дар назди миллати тоҷик рисолати бузургеро гузошт ки муҳимтарини онҳо ташкили аркони давлати соҳибихтиёри миллӣ, таҳкими сулҳу субот, таъмини амнияти давлат ва ҷомеа, оғози раванди созандагию бунёдкориҳо ва расидан ба сатҳи зиндагии шоистаи мардум мебошад. бояд гуфт ки мустақилияти давлат дар нигоҳ доштани ягонагӣ ва волоияти ҳокимияти давлатӣ дар қаламрави мамлакат ва соҳибихтиёрӣ дар муносибат бо субъектҳои сиёсии байналмилалӣ ифода меёбад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ муаррифӣ гардида, бо аксар кишварҳои олам ва созмонҳои ҷаҳонӣ муносибатҳои дипломатӣ ва ҳамкорӣ барқарор намудааст. Тоҷикистон узви фаъоли Созмони Милали Муттаҳид, Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони ҳамкории исломӣ ва чандин ташкилотҳои байналмилалию минтақавии дигар мебошад. падидаи муҳим дар сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардидани пешниҳодҳо дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. таҳлилҳо нишон медиҳад ки ташаббусҳои созандаи сарвари давлат ба ҳалли мушкилоти глобалии сайёра аз ҷумла ба масъалаи об равона гардиданд. қобили дастгирии ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад ва кишвари мо дар арсаи байналмилалӣ ба сифати ташаббускор ва пешсафи фаъоли ҳалли масъалаҳои глобалӣ вобаста ба истифодаи босамари захираҳои об эътироф гардидааст. истиқлоли давлатӣ барои рушди иқтисодиёти ватанӣ шароити хуб фароҳам овард. бунёди роҳҳои оҳан ва автомобилгар қадами бузург баҳри иҷрои ҳадафҳои стратегӣ ва омили муҳим баҳри ҳамгироии ҷомеа мебошад. таҷрибаи сиёсӣ нишон медиҳад ки маҳз истиқлол ва ваҳдати миллӣ роҳи инкишофи имрӯзу ояндаи дурахшон ва пешрафти ҷомеаи моро муайян ва самтҳои ба мақсад расиданро равшан сохта, тамоми шаҳрвандонро баҳри амалӣ гардондани онҳо ҳидоят менамояд. бо мақсади амалисозии яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, саноати кунонӣ бо суръати мамлакат дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. фаъолияти корхонаи баҳори ишқи шаҳри Хоруғ ба истеҳсоли либоси мактабӣ ва намудҳои либосҳои тавсиявию идоравӣ равона шудааст. гузориши Моҳираи Тоҳир. дар қатори дигар соҳаҳои ҳаётан муҳими хоҷагии мамлакат давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба раванди саноаткунонӣ бо суръати мамлакат бо таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва беҳбудии некаҳволии халқ эътибори махсус дода мешавад. дар ҳудуди вилояти Бадахшон ба ҳолати имрӯза беш аз 120 корхонаи хурду бузург фаъолият доранд ки ба истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва ба содирот нигаронидашуда машғул мебошанд. бо эълони марҳилаи нави рушди ин гӯшаи зебои кишвар дар вилоят танҳо дар як соли охир беш аз 45 корхонаи нави саноатӣ
کشاورزی مورد بهره برداری قرار داده شدند که به وسیله تأسیس آنها مجموع محصولات صنعتی 2 برابر افزایش یافته. سطح کم بضاعتی میان اهالی به تدریج کاهش داده شد. محض در 2 سال اخیر در ولایت مختار کوهستان بدخشان یک قطار کارخانه‌های صنعتی انشاءات‌های مهم تعینات اجتماعی ساخته شده بودند که ساکنان محلی ولایت مختار کوهستان بدخشان با جای کار تامین گردیده بودند و باید قید نماییم که محض در ظرف 2 سال اخیر در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان در ساحه استقلال انرژتیکی یکی از انشاءات‌های خیلی مهم روزگار یعنی استراتژی این نیروی برقی آبی سبزار کار در این سمت بنهایت با سرعت ادامه دارد و در نظر است که تا آخر سال اگریگات یکم این نیروگاه مورد بهره‌برداری قرار داده می شود. با تأسیس کارخانه‌های نوی صنعتی جلب اهالی محلی نیز به کارهای دائمی و موسمی و موقتی افزون گردیده نیکوحوالی مردم به مراتب دیگر بالا خواهد رفت. از روی اطلاع مسئولین ریاست اگنتی مهنت مهاجرت و شغل اهالی در ولایت مختار کوهستان بدخشان با بنیاد کارخانه‌های نو و آغاز کارهای ساختمانی در انشاءات استراتژی من جمله کارگاه‌های استحصالی صنعتی دوام 6 ماه سال روان بیش از 3000 جایهای نوی کاری تأسیس داده شدند که از این شماره 703 جای کاری در ساحه کشاورزی، 143 جای کاری در ساحه صنعت، بیش از 2000 در ساحه ساختمان، 309 جای کاری در ساحه سودا و بیش از 300 جای دیگر در ساحه‌های مختلف تأسیس یافتند که به وسیله آن سال تا سال شماره بیکاران در ولایت رو به کاهش یابی خواهد آورد. با دستگیری پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری توجیستان محترم امامعلی رحمان برای تشکیل کارگاه و کارخانه‌های صنعتی در ولایت برنامه مخصوص قبول کرده شد. کارخانه‌های صنعتی در ولایت مختار کوهستان بدخشان سال تا سال زیاد شده ایستادند. امسال در نظر است که 45 کارگاه کارخانه صنعتی تا آخر سال مورد استفاده قرار داده شد. شماره کارخانه‌های صنعتی زیاد شد، یعنی تأسیس جای کاری خالی می شود. چون ولایت در مرحله نوی رشد قرار دارد، در هر یک شهر و ناحیه آن امروزها به مسئله تأسیس جایهای نوی کاری و تامین زندگی شایسته به اهالی در مده اول قرار داده می شود. از جمله در شهر خروق دوام 2 سال اخیر با بنیاد کارخانه‌های نوی صنعتی 635 جای نوی کاری تأسیس داده شده است. چون امروز در حدود شهر خروق 42 کارخانه فعالیت نظر دارند، رشد اقتصادی ملی و مجموع محصولات صنعتی برابر به 24.7 میلیون سومانی شده است که این نشان داد نسبت به همین دوره سال گذشته 3 میلیون سومانی زیاد می باشد. ساحه صنعت در شهر خروق به 2 قسمت جدا می شود: استحصال نیروی برق و صنعت کارکرد. در صنعت کارکرد کارخانه ها اساساً با استحصال مبل، سنگ‌های آرایشی، استحصال سنگ‌های آرایشی، استحصال لباس مکتبی، استحصال محصولات قنادی مشغول می باشند که در بازار شهر خروق و ولایت و بیرون از آن میزاجان خود را پیدا کرده است. با دستور و سپارش‌های سرور دولت حالا نیز در شهر ساختمان کارخانه‌های استحصالی ادامه داشته به وسیله آن روزگاری مردم به مراتب بهبودی یافته است. تاج‌نسای فیض‌الله بیگ، مبارک شاه رستم، ولایت مختار کوهستان بدخشان، اخبار. کشاورزان ولایت سوخت با مقصد تامین امنیت عضوقواری و فراوانی محصولات زمین را ثمرناک و عاقلانه استفاده برده همساله مساحت کشت زراعت را زیاد می نمایند. به حالت 1 ایول سال روان در همه شکل‌های خوجگی‌داری ولایت در مساحت بیشتر از 280,000 گکتار غله‌دانگی، پخته، کارتوشکا، سبزیجات و پالایزی و خوراک چاروا کشت کرده شده است. گزارش در این خصوص. امسال خوجگیداران ولایت سوخت در برابر دیگر نمود زراعتی کشاورزی مساحت کشتی پخته را هم زیاد نمودند. در مقایسه با سال گذشته مساحت کشتی پنبه‌دانه در 7 شهر و ناحیه پخته‌کار ولایت 7300 گکتار زیاد کرده شد. مورد ذکر است که کشاورزان ولایت در پرورش و استحصال پخته تجربه غنی داشته سال روان در همه شکل‌های خوجگیداری در مساحت 52438 گکتار پنبه‌دانه کشت کردند و از تلاش دهقانان به آن روانه شده است که امسال حاصلناکی بلند و دورنمای استحصال پخته که همچون اشیاء خام برای رشد صنعت مملکت مهم میباشد اجرا کرده شود. در ولایت پخته اساساً در شهر و ناحیه‌های کانی بادام، باباجان غفورов، ظفرآباد، مستشاه، اشت، جبار رسولов و سپیتامن کشت و پرورش کرده می شود. امسال کشتی پخته در ولایت دهه سیوم ماه مارت آغاز گردیده بود. به خاطر رویانیدن حاصل دلخواه دهقانان با مصلحت عالمان و متخصصان ساحه کشاورزی برای کشت نوع تخمی‌های سرحاصل وطنی و خارجی را انتخاب نمودند.
айни замон ниҳоли зироати пахта нашъунамои хуб дошта бо мақсади рӯёнидани ҳосили дилхоҳ хоҷагидорон ба обмонӣ ва коркарди байни қаторҳо машғуланд. барои сари вақт корҳои агротехникӣ гузаронданд, сари вақт барои озуқидии пахтазор ва сарчинкунии пахтазор аз тарафи мутахассисон маслиҳатҳои муфид дода мешавад. имрӯз аллакай дар майдони зиёда аз 35 000 гектар сарчинкунии пахта гузаронда шудааст ва аллакай деҳқонон 3 маротиба озуқидиҳиро дар пахтазорро гузаронданд ва нисбат ба солҳои гузашта нашъунамои пахта хуб мебошад. истифодаи оқилонаю самараноки замин омили муҳим дар самти таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ба ҳисоб рафта ҳолати феълии ҷомеаи ҷаҳонӣ тақозо мекунад ки деҳқонон раванди такрорistеҳсолкуниро тақвият бахшанд. бояд давоми сол аз заминҳои обӣ 2-3 ва зиёда аз он ҳосил ҷамъоварӣ карда шавад. бо таваҷҷуҳ ба таъкидҳои доимии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба истифодаи оқилонаи замин, деҳқонони вилоят такрорistеҳсолкуниро ба роҳ монда аз ҳар қитъа 2-3 ва зиёда аз он ҳосил ҷамъоварӣ намуда дар фаровонии бозори дохилии саҳми назаррасу шоиста мегузоранд. мавриди зикр аст ки дар моҳҳои июн ва июл зироати ҷав ва гандум, инчунин картошка ва сабзавоти барвақтӣ пурра ҷамъоварӣ гардида, дар заминҳои холишуда кишти такрории зироат ба роҳ монда шуд. асоси кишти такрориро зироати мошу лӯбиё, шолӣ, тарбуз, лаблабу, шалғам, сабзӣ, ҷувори макка, бодирингу помидор, карам ва хӯроки чорво ташкил дода, хоҷагидорон барои гирифтани ҳосили дилхоҳ, додани озуқа, обмонӣ ва коркарди заминро мутобиқи талабот ба роҳ мондаанд. мақсад таъмини фаровонии бозор, саҳм гузоштан дар татбиқи ҳадафи стратегии давлату ҳукумати мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ буда, кишоварзон бо истифодаи имконияту иқтидорҳои мавҷуда нақша доранд ки имсол масоҳати кишти такрориро дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба 40 000 гектар расонанд. то имрӯз 92% кишти такрорро иҷро намудем. асосан 60% кишти такрорӣ бояд донагиҳоро дар бар гирад. мо барои ҳамин аллакай аз тарафи кишоварзони вилоят барои таъмин намудани супориши ҳукумати ҷумҳурии дар хоҷагоҳи кишоварзии вилоят зиёда аз 23922 гектар кишти такрорӣ гузаронда шудааст. ҳамасола деҳқонони вилояти суғд аз кишти такрорӣ ҳосили фаровон ҷамъоварӣ намуда барои таъмин намудани амнияти озуқавории мамлакат ва захира намудани маҳсулоти кишоварзӣ барои 2 сол саҳми арзанда мегузоранд. дар вилояти суғд ҷиҳати таъмини фаровонии бозор дар оянда низ бо ворид намудани заминҳои бекорхобида ба гардиши кишоварзӣ, раванди кишту парвариши зироат аз ҷумла ғалладонагиҳо, пахта, картошка, сабзавоту полезиҳо тақвият бахшида мешавад ва хоҷагидорон дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ саҳми арзанда мегузоранд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. бо истифода аз имкониятҳои табиӣ, кишоварзони ноҳияи Тоҷикобод дар самти таъмини афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ муваффақиятҳоро афзун мекунанд. ин сол меҳнаткашон асосан 5 навъи тухмии картошкаро киш намуданд ки айни замон гулкунии он оғоз шудааст. Наврусоҳи Азизулло гузориш медиҳад. 23 июл дар мавзеъҳои баландкӯҳи ноҳияи Тоҷикобод боридани борон ба қайд гирифта шуд ки ин равандро мутахассисон тибқи таҷрибаи илмию амалӣ барои таъмини намӣ, мутобиқ шудани ҳарорат барои парвариши картошка ва нашъунамои хуб муфид арзёбӣ мекунанд. умуман боронҳои баҳорӣ ва ҳарорати мӯътадил барои нашъунамои хуби зироат мусоидат намудааст. дар вақти гили ҳамин картошка дар ҳамин шаб рӯз борон саривақт борид барои ҳамин ҳосилнокии картошка хеле фоида дорад ки мо имсол 1.5 гектар картошка киш кардем. ҳосил хуб мешавад, меҳнати хуб ки кардем, ҳамин зиндагият ҳам хуб мешавад. имсол ҳосил дар маҷмӯъ чӣ хел аст? ҳосил фаровонӣ ҳаст ё не? нисбати солҳои гузашта аз сабабе ки боду борон хай хуба дар сари вақт мақсад боришот мебора, мақсад ҳамин гарда ғуборе ки ҳамин мақсад ба картошка зиён мерасонад ҳамонро дур мекунад борон, ҳосил хеле мақсад нашъунамои картошка хеле хуб аст. кишоварзони ноҳияи Тоҷикобод соли 2024 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони зиёда аз 2000 гектар кишти картошка гузарониданд. баландкӯҳҳои ин ноҳия барои гирифтани ҳосили баланди ин намуди сабзавот мувофиқ аст. бо назардошти он ки имкониятҳои чунин мавзеъҳо барои истеҳсоли картошкаи бо сифати тухмӣ мувофиқ аст, меҳнаткашон ин шабрӯз ҳадафро ба истифодаи пурраи имкониятҳои табиӣ ва таъмини рушди дучанди соҳа равона намуданд. Аз баски картошка худаш ин
ҳавои салқиниро талаб менамояд. имсол бисёр ҳавои салқини мусоид омад ва ин хели ҳаво таи чанд сол шида буд ки ба қайд гирифта нашуда буд ва гарчанде ки кишти картошка нисбати соли гузашта қариб 20 рӯз ҳам қафо монда бошад, лекин имрӯз нашъанамои картошка дар ҳолати хуб қарор дорад ва боварӣ дорем ки деҳқонони ноҳияи Точкобод ҳосили хуб имсол ба даст меоранд аз картошка. имсол ба меҳнаткашони ноҳияи Тоҷикобод аз ҷониби вазорати кишоварзӣ тақрибан 38 тонна тухмии картошка дастрас карда шуд. Дар ноҳияи Тоҷикобод ҳамин гуна 5 мавзеъ баландкӯҳе ҳаст ки дар онҳо кишти картошка ба таври васеъ ба роҳ монда шудааст. Анваробод ва Регак аз калонтарини онҳо мебошад. хоки ҳосилхез, оби барфу пирях ва ҳавои мусоид гирифтани ҳосили баланди картошкаро дар ҳамин гуна мавзеъҳои баландкӯ имконпазир мегардонад. ин мавзеъ Регак дар ноҳияи Тоҷикобод аст ки аз сатҳи бар дар баландии зиёда аз 2000 метр воқеъ мебошад. меҳнаткашони ҷамоати деҳоти Ширинчашма соли равон майдони кишти картошкаро аз дурнамо 40 гектар васеъ карданд ки аз ин 10 гектараш ба деҳаи себистон рост меояд. майдони кишти картошка асосан аз ҳисоби ҳамин гуна заминҳои бекорхобида васеъ карда шудааст ки обёриашон аз ҳисоби оби барфу пирях сурат мегирад. сокинони деҳоти ноҳияи Тоҷикобод тавассути истифодаи муфиди мавзеъҳои баландкӯҳ дар доираи иҷрои супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар самти таъмини афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дастовардҳоро афзун мекунанд. майдони кишт асосан аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаи талу тепа васеъ карда мешавад. картошкапарварӣ яке аз соҳаҳои асосии кишоварзии ҷумҳурӣ ба шумор рафта, ҷиҳати таъмини амнияти ҳозқаворӣ, афзун гардондани маҷмӯи маҳсулоти ҷумҳурӣ ва дар деҳот бо кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ нақши муҳим дорад. зикр кардан ба маврид аст ки шароити агроиқлими ноҳияи Тоҷикобод барои парвариши навъҳои гуногуни картошка мувофиқ аст. имсол кишоварзони ҷамоати деҳоти Ширинчашма дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 340 гектар кишти картошка гузаронданд ки нисбати соли гузашта 40 гектар зиёд мебошад. мана чхеле мебинед зиёд гардидани картошкаи имсола аз ҳисоби заминҳои ҳамин хел ҷарӣ мо нақшаи кишти картошкаро зиёд намудем. истифодаи самараноки заминҳои баландкӯҳ, назди ҳавлигӣ, байни қаторҳои боғ ва дигар имкониятҳои табиӣ ба афзоиши нишондодҳои истеҳсолӣ мусоидат намуд. меҳнаткашони ноҳияи Тоҷикобод ҳамасола ба бозорҳои дохил ва хориҷи мамлакат картошка, мева, ғала ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзиро пешниҳод мекунанд. бо назардошти шароити кунунии иқлим ба роҳ мондани кишту парвариши зироат ба рушди соҳаи кишоварзӣ дар ин ноҳияи баландкӯҳ мусоидат намудааст. меҳнати пайваста давоми солҳои охир вобастагии сокинонро аз бозори истеъмолӣ кам гардонидааст. картошка ва сабзи дигарш аз бозор намехарем, мо худмон истеҳсол мекунем. анами боғи ман 1.5 гектар аст ки ҳами 60 сотиқи ҳамира картошка имсол киш кардам, барои ҳами ба бозори ҷумҳурӣ дохил кардан. ҳар сола да ҳами деҳамон 30 гектар картошка мешундем, имсола 10 гектори газ зиёд кардем, майдон амира ба 40 гектар расондем. замин ба инсон ҳама чиза метиҳад, пул наметиҳад, давлат ҳама чиза метиҳад. агар истифодаи хубаш барӣ, набариш ҳичи. имсол кишоварзони ноҳияи Тоҷикобод асосан 5 навъи тухмиро кишт намуданд ки ба шароити иқлими ин ноҳияи баландкӯҳ мувофиқ аст. ҳавои мусоиди имсола ва нашъунамои хуби зироат меҳнаткашонро барои меҳнати садоқатмандона ҳавасманд гардонидааст. имсол нисбат ба соли гузашта кишти картошка дар ноҳияи Тоҷикобод тақрибан 20 рӯз дертар ба анҷом расонида шуд. сабаби аслии ин бошад ба сербориш омадани фасли баҳор арзёбӣ мешавад. мана масалан дар охири моҳи июл боридани борон дар мавзеъҳои асосии баландкӯҳи картошкапарварии ноҳияи Тоҷикобод ба қайд гирифта шуд. боронҳои пай дар пай ва ҳавои нисбатан салқини мувофиқ барои кишти картошка нашъунамои хуби зироатро таъмин кардааст ва кишоварзон нисбат ба соли гузашта гирифтани ҳосили бештари картошкаро интизоранд. наврусоҳи азизулло, Маҳмадсаиди Камол, Садриддин Иброҳим, Тоҷикобод, ахбор. дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. муваффақ хонобод бимонед.